Сарка. Хафа матат кунӣ. Уже як фаште гӯй. Яке димаш рафте. Якумаш ҳами ку ҷамъ меша, ҷамъ меша, тез тамом метим бад. Бе. Короче, заебала, блядь. Уже кайф, кайф да. Шуш мемра. Ман мурдан дар хона хоб кардагӣ дод гуфтеста. Зур баде, зур баде. Зур баде. Баъд занако ҳамсоя мегӯяд, аба дурӯй бигениш ягон гапи дига бугӯ, зур баде, зур баде, ай ба. Ба занаки ҳамсоя метавона мегӯяд, ҳамсоя, ҳай бугӯ сата мехона, духтарора шу надодӣ, бачаҳора зан надодӣ, гирехтӣ. Зур баде, зур баде мегӣ, ай ба, зур баде, зур баде нагӯ. Ками лай просто не ба дура ки шана меқа 35 сантиметр ки занаки ҳамсоя нигоҳ мекунад, мегӯяд, зур бадай, зур бадай, зур бадай. Бо ягон тайна. Бая. Я хеле б. А гинга шу метия. Оша шайқафа шанга метура. Шави якум брашини метуранаша домод мебия брука мекаша гинг мебина мегреза. Аба, мега мыр ҳаёт ҳай зиндагӣ бака мега медурам мегреза, медурам мегреза, медурам дига намебуроя. Саҳар мебина ки гинг довольный ҳаврои руфтеста. О, чашм мега мега аба, мега аба. Яъне наботи мега ва ман зан мегирам. Офарин, акҷон ида акило чо мекунӣ? Вай мо бо ин гап натонад, урфу одати моя надонад, нагир мега. Биёд ёд мегирад. Хай аруса мебиёрад. Як ҳафта пас арус мехеза мега. Дадиш, хезет ошнаҳоро хӯрда кор баравед. Ленаботи кайф мекунад. Занак як бори дига гӯ мега. Хезет ошнаҳоро хӯрда кор баравед, хунук шуд. Дига занакҷон як бори дига гӯ мега. Хезет кор ба дер кардед, ошнаҳор хунук шуд, хӯрда равед. Занакҷон як бори дига гӯ мега. Хедар даҳай отат бири на то хунук шид. Бо. Бо. Короче. Эгам шунро та уск безор кади. Голосовой. Бисёри бад қабидӣ шо.